Рӯзе ки гузашт, аз ӯ дигар ёд макун, фардо ки наёмадааст, фарёд макун. Бар наомадаву гузашта бунёд макун, хуш бош кунуну умр барбод макун. Не оплакивай, смертный, вчерашних потерь, дел сегодняшних завтрашней меркой не мерь. Ни былой, ни грядущей минуте не верь, верь минуте текущей, будь счастлив теперь. Гар дар пайи шаҳвату ҳаво хоҳӣ рафт, аз ман хабарат, ки бенаво хоҳӣ рафт. Бингар, чӣ касиву аз куҷо омадаӣ, медон, ки чӣ мекунӣ, куҷо хоҳӣ рафт. Если неизменной похоти станешь рабом, будешь в старости пуст, как покинутый дом. Оглянись на себя и подумай о том, кто ты есть, где ты есть и куда же потом. Гар бо хиради, ту ҳирсро банда машав, дар пои тамаъ хору сарафканда машав. Чун оташ тез бош, чун об равон, чун хок ба ҳар бод пароканда машав. Коль умен ты, не стань у корысти слугой никогда. Не склоняйся пред жадностью мудрой главой никогда. Будь бушующим пламенем, медленной влагой, но не прахом, что ветер развеет любой.